Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Мотортж. Ин канал сохташуда барои мошинои арзон мебошад. Дар навори имрӯза бисёртар мошинои арзон ҷо додагем ки мошино аз 6000 сомон сар мешавад. Курси имрӯза дар рӯи экран. Дар навори имрӯза мо мошинаҳои фурӯшӣ ба нархи арзон аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон барои шумо пешкаш мекунем. Касе дар канали мо меҳмон об нашавед, видеоро то охиша тамошо кунед. Дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. Дар видео лайк монед, шахсоне ки бори аввал ҳастанд подписатсия кунед, зангулачаи канала пахш кунед ки якумин шида видеонавори моро тамошо кунед. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. Беҳтарин мошинаи бародаро чӣ хел мошино дар корай дар комментария нависед. Мо ҳатман мемонем дар навори оянда. бародаро, мо навори имрӯзаро сар кардем. Бо диққат то охириша тамошо кунед, то ки аз нархҳои мошинаҳои фурӯшии имрӯза бохабар шавед. бародарон, дар мошино дар комментария дархост кардагии шумо баъзеҳош дар навори имрӯза ҳастай. Ман боварӣ комил дорам ки ба ҳар яки шумо манқул мешавад. Як мошини фурӯшӣ Chevrolet Lacetti соли бароишаш 2006, объём мотораш 1.6, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш автоматай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархш бошад 22000 сомон ба курси имрӯза гардонем 151000 рубл. соҳиб мошин мега газаши Евро 4, дискаҳои сиёҳ дора, коробкаш проблема дора. Дигар ягон ҷои мошин проблема надора. Номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. хуб бародаро, мошини навбати Opel Vectra A ки соли бароишаш 1991, объём мотораш 1.6, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар ашт. нархш бошад 18000 сомон ба курси имрӯза гардонем 123000 рубл. Акклиматор нав, радиатор нав, хадаҳоиш 100%, документ надора. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед. маълумоти бештара аз хизмати соҳиби мошин дастрас намоед. бародаро, мошини навбати Opel Vectra Bechka ки соли бароишаш 1998, объём мотораш 1.6, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 29000 сомон ба курси имрӯза гардонем 199000 рубл. соҳиби мошин мега 4 баллон нав газ бензин кор мекуна. мотораш 1.6, простой, кондитсионер кор мекуна. мошин бениҳоят свежия. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародаро, мошини навбати Hyundai Starex соли бароишаш 2001, объём мотораш 2.5, сӯзишвориш дизелай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 33000 сомон ба курси имрӯза гардонем 226000 рубл. хадаҳои нав, ҳуҷҷатош 1 сола, мошин 100%. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантҳоро пешкаш кунед. хуб бародаро, мошини навбати ВАЗ 2107, соли бароишаш 1990, объём мотораш 1.5, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар рӯдакӣ. нархш бошад 6000 сомон ба курси имрӯза гардонем 41000 рубл. соҳиби мошин мега на мотор кардагиай, ду баллонаш пачкай, акклиматораш навай, фақат як ҳуҷҷат надорад, тамом. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародаро, мошини навбати ВАЗ 2109, соли бароишаш 2005, объём мотораш 1.6, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 7000 сомон ба курси имрӯза гардонем 48000 рубл. мотор инжектор димоҳа документ дора. мошин 100%, ягон ҷош камбудӣ надора. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед. маълумоти бештара аз хизмати соҳиби мошин дастрас намоед. хуб бародаро, мошини навбати ВАЗ 2110, соли бароишаш 2004, объём мотораш 1.7, сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
нарх боша 15000 сомон ба курси имза гардонем 103000 рубл. соҳиби мошин мега ҳуҷҷатҳои мошин тамом шидагие, танировка дора. номераш дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантатона пешкаш кунед. бародарон мошин навбатӣ ваз 2114 соли бароишаш 2004 объем мотораш 1.5 сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш боша 25000 сомон ба курси имза гардонем 171000 рубл. танировка 1 сола, документош то моҳи октябри соли 2021. мошин тозаҳакай. номераш дар рӯи экрани телефона занг бизанед ва маълумоти бештара аз ҳаззи соҳиби мошин дастрас намоед. хуб бародарон, мошин навбатӣ ваз 2115 соли бароишаш 2006 объем мотораш 1.6 сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш боша 16000 сомон ба курси имза гардонем 109000 рубл. соҳиби мошин мега губковат кардагиай, хадаҳои коробка проблема надора. мошин тозаҳакай, гаштагӣ нест, умуман задагӣ пусидагӣ надора. номераш дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантатона пешкаш кунед. бародарон мошин навбатӣ ваз 21099 соли бароишаш 2004 объем мотораш 1.6 сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш боша 14000 сомон ба курси имза гардонем 96000 рубл. балонош навай, хадаҳоиш созай, нав документ кардагай. мошин 100%. документош то 15 апрели соли 2021 боз ҳаводо мешава, алиша мешава. ба ягон некси ё 07 боша алиш мекунем. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо.